салом шунавандагони азиз, бахши ситораи дар синемо аст пешниҳоди шумо. дар ин бахш мо дар бораи Саодатхон Азизова, ҳунарпешаи театр ва синемои тоҷик, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, узви иттифоқи ходимони театри Тоҷикистон маълумот медиҳем. агар ба шумо дар бораи ҳаёту фаъолияти ин бонуи ҳунар маълумот гирифтан ҷолиб бошад, пас моро ҳамраҳӣ кунед. Саодатхон Азизова 3 июли соли 1951 дар шаҳри Панҷакент ба дунё омадааст. ҳунарпешаи театри Давлатии академии драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ мебошад. ӯ солҳои 1973-1977 дар ин театр фаъолият намудааст ва солҳои 1977-1981 дар театри Масакавӣ мусиқӣ ба номи Вализодаи шаҳри Кӯлоб низ фаъолият намудааст. ӯ ҳамчунин дар театри Давлатии ҷавонони Тоҷикистон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов солҳои 1981-1990 фаъолият намудааст. дар театри Давлатии таҷрибавии тамошобини ҷавони Аҳорон солҳои 1990-1998 фаъолият намудааст. аз соли 1998 актёри театри Давлатии академии драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ мебошад. аз соли 2002 дар кафедраи маҳорати актёрӣ донишкадаи Давлатии санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода дарс медиҳад. Саодат Азизова ҳунарманди соҳибистеъдод буда нақшҳои самимию табиӣ меофарад, олами ботинии қаҳрамонҳоро бо маҳорати баланд мекушояд. дар саҳнаи театрҳо нақшҳои зиёде офаридааст, аз қабили Айбнома, Интихоби домод, Муборизон, Муъҷизаи муқаррарӣ, Восе, Марги Яздигурд, Шоҳ Исмоили Сомонӣ, Хусрав ва Ширин, Юсуфи гумгашта, Охирин хатои Искандар, Шоҳ Лир, Нангбардори миллат, Бой ва хидматгор, Дод аз дасти Афандӣ ва ҳамчунин дар фестивал Озмуни Парасту нақши Зани Осиёбон ва дар намоишномаи Марги Яздигурд офарандаи беҳтарин нақши занона дониста шудааст. Саодат Азизова дар кинои тоҷик низ нақшҳои ҷолиб офаридааст. ӯ дар филмҳои Гумон, Пой дар гил, Дар орзуи падар, Гумгашта пайдо, Пайванд шикаста нақшҳо офаридааст. ҳамчунин Саодат Азизова муаллиф ва муҳаррири барномаи Дар масири ёдҳо дар шабакаи телевизиони Якум мебошад. ӯ дар ҳайати эҷодии театрҳо ба Эрон солҳои 1992, 1994, 1999, 2000 ва 2003 сол сафар намудааст. ба Полша соли 1996 сафар намудааст. ҳамчунин ба Белгия, Голландия, Франсия ва Русия сафарҳои ҳунарӣ кардааст. дар асл ин зани сар то по ҳунар беҳтарин ҳунарпеша аст. ин бонуи ҳунар маҳз бо хислатҳои аҷибу нотакрор, хуб офаридани нақшҳое ки ба ӯ вогузор мешавад, дар дилу дидаи мухлисон ҷо пайдо намудааст. шунавандагони азиз, ин буд бахши ситорае дар синемо. ёдовар мешавем ки дар ин бахш мо дар бораи Саодат Азизова, ҳунарпешаи театр ва синемои тоҷик маълумот додем. пайгири барномаҳои мо бошед.